ассалому алайкум азизакони ман, наберагони ширинам. ва инак боз фурсати дидори мову шумо фаро расид. имрӯз барои хондани шеъри зебо ба студияи мо меҳмонамон Фараҳноз Толибова омадааст, ки хонандаи мактаби 9 шаҳри Самарқанд мебошад. марҳамат Фараҳноз бону. китоби хониш, манбаи дониш, китоби забон лозим ба моён. беҳтарин китоб бувад ин ҳисоб, дон ҳамаи он манбаи ирфон. хонему донем то дар намонем, фарзанди содиқ ба таҳсин лоиқ. дар ҳифзи ватан гардида яктан, туро ватанҷон мо ҳастем посбон. офарин Фараҳнозҷон, хеле шеъри хубро хондӣ. набирагони азизам, имрӯз ман барои шумоён афсонаи ёрдамро нақл мекунам. рӯзе аз рӯзҳо як зане борхалтаи вазнинеро, ки пур аз сабзавот буд, ба зӯр бардошта дар роҳ мерафт. аз пушти зан ду писарбача мерафтанд ва аз пушти писарбача бошад як марди мӯйсафед мерафт. онҳо рафта истода буданд, ки нохост аз борхалтаи зан як картошка ба замин афтид. писарчаи якум: хола, картошкаатон афтид. гӯён аз пеши зан гузашту рафт. писарчаи дуюм бошад, тоза он рафту аз замин картошкаро гирифта ба борхалтаи зан андохт ва аз як тарафи борхалта дошта ба зан ёрӣ дода рафтан гирифт. мӯйсафед аз пушти онон оҳиста оҳиста меомад ва ин кори онҳоро назора мекард. ба писараке ки ба зан ёрӣ дода мерафт наздик шуда, ба китфаш зада офарин писарам гуфт. писараки якум, ки ба зан ёрӣ надода буд, аз ин гапи мӯйсафед ранҷида: ман ҳам картошкаатонро гиред хола гуфтам ку, барои чӣ ба ман чизе намегӯед? гуфт. мӯйсафед ба он писарак эътиборе ҳам надод ва ба писараке ки ёрӣ дод: ба падару модарат раҳмат гуфт ва ба роҳаш рафтан гирифт. кани бачаҳои азиз, шумо чӣ фикр мекунед? кадоме аз писаракон кори хуб кард? офарин, албатта писараки дуюм. вай ба зан ёрӣ дод, картошкаро аз замин гирифта ба борхалтааш гузошт ва ёрӣ дода занро то хонааш бурд. шумоён ҳам азизаконам, агар дар роҳ чашматон ба одаме аз худатон калон афтад, ки дар дасташ сумкаи вазнин дорад, албатта рафта ёрӣ диҳед, чунки калонсолонро ҳурмату иззат кардан ин вазифаи ҳар яки мову шумо мебошад. ман боварии комил дорам, ки шумо азизаконам супоришҳои муаллима додаро иҷро намуда, ба корҳои падару модаратон ёрӣ расонида ва акнун ба хоби бароҳату ширин меравед. ба шумо хоби ширин таманно мекунам ва то шомгоҳони дигар хайр мегӯям.